ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Шоҳмансур бо аризаи марди 38 солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст ки марди 50 солаи сокини шаҳри Ҳисор худашро соҳибкор ва тоҷир муаррифӣ намуда бо роҳи фиреб ба боварияш даромада бо баҳонаи ревоҷ додани тиҷораташ аз ӯ як адад автомошини тамғаи Порше Каен арзишаш 120 000 сомонӣ, як адад автомошини тамғаи Хондаи Соната арзишаш 130 000 сомонӣ ва як адад автомошини тамғаи Лабо арзишаш 55 000 сомонӣ ҷамъ ба маблағи 305 000 сомониро гирифта ваъда додааст ки дар муддати як моҳ маблағи автомобилҳоро бармегардонад, аммо автомобилҳои гирифтаро бар ивази қарзаш ба дигар нафарон дода ҳамагӣ як маротиба 65 000 сомонӣ дода боқимонда маблағи 240 000 сомониро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. ҳамзамон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи дуи дар ноҳияи Сино бо аризаи марди 27 солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст ки марди 29 солаи сокини шаҳри Душанбе бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ 210 000 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки аз хориҷа ба ӯ як адад автомошини тамғаи Toyota Camry оварда медиҳад, аммо номбурда маблағҳоро ба манфиати шахсияш сарф намуда ӯро фиреб дода гаштааст. аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад.